салом дӯстон, якумин бозингари норвегӣ ки туби тиллоро гирифт, дуюмин футболбози скандинавӣ ки ба гирифтани ин ҷоиза даст ёфт, якумин футболбози дастаи Манчестер Сити бо туби тилло. Бо чунин суханҳо мо нашри имрӯзаро оғоз мекардем агар туби тиллоро Холланд мегирифт, аммо танҳо дуввум шуд. Туби тиллоро отаи ҳамаи тубҳои тилло Месси гирифт. Холланд онро мегирифт, мо шоҳиди омурҳои тарихӣ мешудем. маросими ҷоизаспории туби тилло гузашт. ҳис кардед ки он хеле оромона паси сар шуд. Пешаки ҳамаи чиз маълум буд, интрига умуман вуҷуд надошт. Бо ин суханҳо мо гуфтанӣ нестем ки Месси арзандаи ҷоиза нест, фақат далелро пешниҳод мекунем ки маросим беангеза буд. лайки қиматбои худро гузоред. мо имрӯз пурра дар бораи ин ҷоиза видеои худро омода кардаем. дӯстон, барои ғолиб шудан аз хизматрасониҳои ширкати боэътимод истифода кунед. Vios ширкате аст ки метавонед ба он бовар кунед. Vios беҳтарин ширкати букмекерӣ дар Осияи миёна аст ки ба корбарони нав то $250 бонус медиҳад. ҳамчунин дар Vios ҳар моҳ миқдори муайяни маблағи шуморо ба суратҳисоботон бармегардонанд. интихоби дуруст Vios. ссилка барои то $250 бонус гирифтан дар комментария. ба ҳама муваффақият. агар касе чанд моҳи охир дар кома буд ва нав бедор шуд, ба ӯ мегӯям ки туби тиллоро барои мавсими 2022-23 Лео Месси гирифт. барои бозингари аргентинӣ ҳаштумин ҷоизаи туби тилло мебошад. нафаре аз ҳама наздик ба ӯ дар ин ҷоиза Роналдо аст ки 5 туби тилло дорад. Лео ҷоизаро гирифт ва ба хона рафт. як рӯзи оддии футболбози аргентинӣ. гирифтани туби тилло барои ӯ баробар ба хӯроки нисфирӯзӣ шудааст. аммо тасаввур кунед ки агар ӯ ҷоизаро намегирифт чӣ мешуд? магар сару садо бештар намегардид? дар маросими ҷоизаспорӣ идеҳои Пеп Гвардиола намерасиданд. агар ӯ дастур медод, Родри тубро мерабурд, ба Кевин Де Брюйне медод ва ӯ ба Холланд мерасон. аммо агар беҳазлу шӯхӣ гап занем, Холланд ҳам тамоми ҳаққу ҳуқуқи гирифтани ҷоизаро дошт. требл бо Манчестер Сити кори шӯхӣ нест. омурҳои Холландро ба хотир меорем. 57 бозӣ, 56 гол, 10 ассист. бозингари сол дар Премер-лигаи Англия, беҳтарин нишонзани Лигаи Чемпионҳо, кафши тиллоӣ, беҳтарин бозингари Аврупо бо фарзияи УЕФА. дар ҳаёти Манчестер Сити ин футболбоз ғолиби Лигаи Чемпионҳо, Премер-лигаи Англия ва ҷоми Англия шуда буд. акнун омори ӯро бо Лео Месси муқоиса мекунем. омурҳои Месси чунин буданд: 56 бозӣ, 41 гол, 26 ассист. беҳтарин футболбози чемпионати ҷаҳон, варзишгари сол аз рӯи фарзияи Лаурес Ворд ва IFFCS. бале, омурҳои Холланд ба маротиб беҳтар ҳастанд, вале инҷо як гапи бисёр муҳим аст: чемпионати ҷаҳон. бале, ин мусобиқаи якмоҳа аст ва хеле кӯтоҳ мегузарад. боз чанд факти дигарро ҳам метавон дар мавриди ин мусобиқа гуфт, вале тарихан чунин омадааст ки ғалаба дар чемпионати ҷаҳон ин сатҳи баландтарини футбол аст. он миллатро ба кулли баландтарин мерасонад. сатҳи клубҳо кайҳо аз мунтахабҳо беҳтар аст ва футболи бошгоҳӣ ба маротиб хубтар ҷараён дорад. аммо шӯҳрату шони чемпионати ҷаҳон гум намешавад. одамое ки дар умрашон футбол тамошо намекунанд, ҳатман чемпионати ҷаҳонро мебинанд. маҳз дар ҳамин мусобиқа Лео Месси беҳтарин буд. ӯ Аргентинаро аз аввал то анҷом пуштора карда ба куллаи баландтарини футбол расонд. як ҳолати рамзии туби тиллои 2023 медонед дар чӣ буд? Лео онро дар зодрӯзи Диего Марадона гирифт. чемпионати ҷаҳони соли 2022 монанд ба мундиали соли 1986 буд. дар он Марадона аргентиниҳоро қаҳрамон карду, дар ин Месси. як нуктаи дигарро ҳам фаромӯш намекунем: туби тиллоро ба Месси барои ғалаба дар чемпионати ҷаҳон доданд. ба Холланд агар медоданд, ҳам нақши асосиро Лигаи Чемпионҳо мебозид. акнун мунтахаби Аргентинаро дар чемпионати ҷаҳон бе Месси тасаввур кунеду, Манчестер Ситиро дар дилхо мусобиқа бе Холланд, Ман Сити бе Эрлинг дар ҳамаи мусобиқаҳо имконияти ғалаба карданро садфоиза дошт. Аргентина бе Месси шояд аз гурӯҳ намебаромад. туби тилло ҷоизаи инфиродӣ аст. Месси дар марҳилаҳои асосии чемпионати ҷаҳон нақши калидӣ дошт ва голҳои муҳимтарин зад. як финали чемпионати ҷаҳонро ба хотир меорем. баст, Холланд дар бозиҳои бузург ягон кор накард, аммо аз тарафи дигар Холланд дар дилхо мусобиқа, дар дилхо финал хетрик мекард. ҷоизаро Месси мегирифт. ба солҳои 2019, 2010, 2011, 2012, 2015, 2019, 2021, акнун 2023 туби тилло зам карда шуд. ҳамаи бозингарони собиқ ва кунунии футболи ҷаҳонӣ бо як садо ишора карданд ки туби тилло арзанда ба Месси дода шуд.
Андрей ишора кард ки ман ҳамчун фаронсавӣ аз натиҷаи финал нигарон шудам. Месси чемпионати ҷаҳонро гирифт ва он нафари асосӣ дар қаҳрамонии Аргентина буд. Бо шевае ки Месси чемпиони ҷаҳон шуд, туби тилло барояш арзанда аст. Хвича ишора кард ки барои ман ягон ҷои шаку шубҳа нест ки Месси сазовуртарин ҷоизадори туби тилло аст. Баъди гирифтани туби тилло Месси чунин гуфт: мехоҳам карьерамро идома диҳам. Айни замон ҳамаи чиз хеле бо суръат тағйир ёфта истодааст. Умедворам ки тану ҷисмам ба ман имконият медиҳанд ки ба муддати дароз футболро идома диҳам, чунки ман ин корро хеле дӯст медорам. Месси дар овоздиҳи ҷои якум, Холланд ҷои дуввум ва Мбаппе мақоми сеюмро гирифтанд. Аз ҳама аҷиб дар ин овоздиҳи мавқеи Гризман аст ки барои ӯ ҷои 21-умро доданд. Ба Месси туби 8-уми тилло муборак бошад. Холланд агар ҳамин тавр идома диҳад, ҳатман онро мегирад. ҷоизаҳои дигарро футболбози зерин гирифтанд. Туби тилло Лионел Месси, Интер Майами. Туби тиллои занона Айтана Бонмати, Барселона. Беҳтарин бозингари ҷавон Ҷуд Беллингем, Реал Мадрид. ҷоизаи Сократес, Винисиус Ҷуниор, Реал Мадрид. дарвозабони беҳтарин Эмилиано Мартинес, Астон Вилла. ҷоизаи Герд Мюллер, беҳтарин нишонзан Эрлинг Холланд, Манчестер Сити. Ягона ҳолати ногувор барои кулли мухлисони футбол он аст ки акнун расман метавон гуфт ки эпохаи Месси ва Роналдо дар футболи калон тамом шуд. Дигар на ину на он туби тиллоро намегиранд. навбати дигарон акнун фаро расид. Марҳамат, майдон аз далер аст. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.